Маслиҳат аз миллиардер Пауэл Дуров. Пауэл Дуров, соҳибкори рус, барномасоз, миллиардер, яке аз асосгузорони шабакаи иҷтимоии ВКонтакт ва ширкати ба ҳамин ном мессенҷери платформаи Телеграм ва дигар лоиҳаҳо. Дар айни ҳол, ҳолаташ ба $17 миллиард баҳо дода мешавад. Маслиҳати якум. аз машрубот худдорӣ намоед. ба ғайр аз чизҳои нодир, машрубот ва дигар моддаҳои ба одат даромада боиси мушкилоти саломатӣ мегарданд ва одамро пир мегардонанд. бисёр хоб кунед. дар вақти хоб организм худро таъмир мекунад. норасоии хоб дар давоми ҳафтаи корӣ ба хоб кардан дар рӯзҳои истироҳат ҷуброн кардан мумкин нест. асад зиёд хӯрок нахӯред. одамоне ки вазни баданашон зиёд аст солхӯрда ба назар мерасанд ва эҳтимоли бештар бемор мешаванд. ман одатан дар як рӯз 2 маротиба ба танаффуси 6 соат хӯрок мехӯрам ё 1 маротиба. дар як рӯз 3 ва ё бештар аз он хӯрок хӯрдан як одати бад аст. машқи сабук вале мунтазам метавонад ба шумо кӯмак кунад ки солимтар ва дарозтар зиндагӣ кунед. ман бошам вазнҳои сабукро афзалтар медонам ва бисёр кардио машқ намекунам. беҳтар аст ки дар берун пиёда равам ё ин ки велосипедронӣ ва ё шино кунам. стрессро маҳдуд кунед. одатҳо ва машқҳои равонӣ мавҷуданд ки ба ин кӯмак мекунанд. бовар кардан беҳтар аст ки ҳама чизе ки рӯй медиҳад ба беҳбудиҳо оварда мерасонад. агар шумо дар табиат зиндагӣ кунед, пас ҳамаи ин боз ҳам осонтар аст. агар шумо нисфи синни соли ман бошед ва дар ҷустуҷӯи хулосаи асосӣ бошед, пас ин аст: ҳеҷ гоҳ машрубот нанӯшед. ҳамин ки шумо нӯшиданро баҳс мекунед, шумо интуитсияи худро ки ба шумо мегӯяд ки чӣ хуб аст ва чӣ бад аст қатъ хоҳед кард ва шумо дарк хоҳед кард ки шумо аллакай ҳама чизеро ки ба шумо лозим аст медонед ва дигар ба маслиҳати дигарон такя намекунед. дӯстон, агар видео ба шумо писанд омада бошад, пас дар шабакаи мо обуна шавед ва фикрҳоятонро дар зери видео нависед. дастгирии шумо пешравии мост.